ба гӯшаи амрикоӣ дар шаҳри Қӯрғонтеппа дар арафаи интихоботи Амрико мардуми бештар меояд. мавзӯи суҳбати ин бачаҳо интихоботи раёсати ҷумҳурӣ дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрикост. интихоботи раиси ҷумҳурии кишварашон ҳам набошад, тоҷикон миёни довталабон номзади худро доранд. қиматгул ки ба тозагӣ ба гӯшаи амрикоӣ пайваста аст, Ҳиллари Клинтонро номзади арзанда меҳисобад. умедвор аст ки бо омаданаш ба қудрат муносибат бо ҷомеаи мусулмонӣ беҳтар мешавад. ҳам ҳамсари президент буд ва ҳам мисол ҳама намуди миллатро дар ҳамун амрикои худ дидан зид нест. мисол масалан на мусулмонон бар зидди ҳамин мусулмонон нест. аз ҳамин сабаб ба назар мерасад ки мавзӯи сиёсати хориҷии Амрико ва мавқеи номзадҳо ба муҳоҷират паҳлӯи қобили таваҷҷӯҳи ин наврасон аст. як сабаби ҳаводор надоштани Трампро наврасони тоҷик ба афкори қотиёнаи ӯ ба ин масъала медонанд. номзад Ҳиллари Клинтонро ки аз демократихон аст, онро беҳтар мешуморам, чунки Ҳиллари Клинтон миллатгаро нест ва мехоҳад ки тамом миллатҳо, халқиятҳо дар як кишвари абарқудрат ба мисли Амрико зиндагӣ ва кору фаъолият намоянд. дар гӯшаи амрикоии Қӯрғонтеппа 100 нафар ба омӯзиш машғул ҳастанд ва дар бораи интихобот аз ин ҷо маълумот мегиранд. шаҳбоз як навраси дигар мубоҳисаи номзадҳо ба мақоми раиси ҷумҳури Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро дар телевизион тамошо кардааст ва дар бораи номзадҳо иттилооти кофӣ гирифтааст. ман медонам ки Доналд Трамп ин як соҳибкор аст, яъне бизнесмен аст ки он дар Нью-Йорк таваллуд шудааст. аз нақлаш бармеояд ки барояш чеҳраи Доналд Трамп ҷолибтар будааст ки гуфтаҳои ӯро пайваста иқтибос меорад. Доналд Трамп бошад гуфтааст ки Амрико ин давлати бузург аст ва мо мехостем ки бо дигар давлатҳо муколамаҳо гузаронем. шояд назароти ин наврасон аз диди як таҷрибадор ҷиддӣ гирифта нашавад, аммо онҳо бовар доранд интихобот дар кишвари бузурге мисли Иёлоти Муттаҳида ба ҳаёти онҳо бетаъсир намемонад.